бардо як нерӯсанҷии олиро нишон дод. Он ҷавоне ки имрӯз аллакай ду қуввозмоиашро бар муқобили намояндагони Британияи Кабир ва Испания хеле хуб нишон дод. Абубакр Шеров дӯстони азиз бо ҷудогии Кабут аст, намояндаи Тоҷикистон, ва аз Озарбойҷон Орҳан Сафаров бошад. Бо либосҳои сафед ҳам акнун рӯи гилем баромаданд ва мебинем ки ҳар ду ин паҳлавон чӣ гуна нерӯсанҷӣ нишон медиҳанд ва Абубакр Шерофи тоҷикистонӣ ки воқеан ҳам як дурахшиши хубе имсол нишон дод бар муқобили ин ҳарифи озарбойҷониаш чӣ гуна набард нишон медиҳад. Абубакр Шеров дар қаҳрамонии Тоҷикистон оид ба ҷудо як маҳорати хуб ҳам нишон дод, вале ҳарчанд мақоми сеюмро ишғол кард, вале омодагиаш, вале ҳамон рақобатҳояш хеле диданӣ буд. Ва имрӯз мебинем ки дар грандслами Анталия як дурахшиши хуб ҳам нишон дод. Ду ҳарифи арзандаи худро шикаст дод ва ба ин марҳила омад. Дар марҳилаи сеюм ё даври сеюм ҳамакнун ҳар ду даст ба гиребон шуданд ва рақобатро оғоз карданд. хуб, албатта инҷо як фаъоли варзишгари мо инҷо ҳаракатро агар ҳарчи тезтар иҷро мекард, мо метавонистем ки фазариро бибинем. дӯстони азиз, Абубакр Шеров дар сеюмин мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт, албатта дар вазни 70 килограмм хеле маҳорати олӣ нишон дод. Ин паҳлавон ҳарифони пурқудратро аз сари роҳи худ бардошт, вале дар даври нима ниҳоӣ аз Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ки таҷрибаи зиёдтар дорад шикаст хӯрд. инҷо огоҳӣ ба варзишгари мо дода мешавад ва мақоми сеюмро ишғол кард. ҳамакнун бо азми пирӯзӣ ва як нерӯи қавӣ имрӯз рӯи гилем баромадааст ва мо умедворем ки аз ин мусобиқаи сатҳи бонуфузу дасти холӣ барнамегардад. ин паҳлавон зери мураббигии Толибуфо, Холмаҳмад Толибов ва Ҷонмаҳмад Толибов фарзанди ӯ тамрин мекунад. аз он мураббиё албатта ки як таҷрибаи хуб ҳам гирифтааст, чун дар яке аз мусобиқаҳо мо бо мураббии ӯ ҳам суҳбат будем. хеле ҳам аз ин ҷавон умедҳои зиёд доранд ва тамоми умеду бовариашон бар он аст ки Абубакр Шеров метавонад ки аз сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ барои мо натиҷа биёрад. аммо инҷо шояд ба хотири ҳамон камфаъолӣ шидои дуюмро ба Абубакр Шеров диҳанд. хуб, ҳамакнун Абубакр Шеров бо ду огоҳӣ қафо аст. Бояд ҳарчи талош кунад, ҳарчи маҳорати хубтар нишон диҳад, то ин ҳарифашро низ монанди ҳамон ҳарифони қаблӣ шикаст бидиҳад. вале ин ҳарифи озарбойҷонии ӯ 30 сол дорад ки аз паҳлавони мо хеле аз ҷиҳати синни сол, аз ҷиҳати касби иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ хеле зиёд аст. ӯ аллакай 169 маротиба дар мусобиқаҳои гуногуни куштини ҷудо ширкат кардааст ки 32 маротиба ҳарифонашро ипон бо усули ипон мағлуб кардааст. яъне ин чандон ҳарифи саҳлу сода ё ҳарифи суст барои Абубакр Шеров нест. аз ҳамин лиҳоз ӯ аз эҳтиёт кор гирифта имрӯз гӯштин мегирад, вале ин майдон аст, метавонад ки 3 сония 1 сония тақдири ин рақобатро ҳал кунад. вале инҷо афсус нодуруст доштан аз остини рақиб Абубакр Шеровро аз идомаи рақобатҳо маҳрум кард. дӯстони азиз, дар ҳоле ки бар муқобили яке аз варзишгарони хеле пуртаҷриба, як варзишгари хеле номдор